Ина ира мекунем. Хо, ира фаҳмидем, манаш чи нахӯрда. Ина фаҳмидем. Ин духтарак главный роль аст. Ин духтарак дугонаи главный роль буда. Ҳало, ранги нурбону метофта, як кино даст ку, кинои Туркия. Ана Конор Макгрегор, Муродҷон, яъне бародармон Сафаровҳо мегӯянд ку, Бахтовар Сафаров, Бурҳон Сафаров, Ҳова Сафаров. Ҳа, Акмал Ҷумачинҷаков, режиссёр главный, ҳам дар ин филм ҳам рол бозӣ мекунад, ҳам главный режиссёр. Алишер Равшанов, хайраш. Хезе, ҳама каса фаҳмидан, ҳама ки ма главный. Хезе, ҳама ҳадими кор шаве. Хезе, давай, съёмка сар. Бо иҷозати шумо, ина Худованди бузург пеши пешкормона кушода кана, ҳамин филми мо дар ҳамаи шумо писанд биёяд, сарбаланд бошед. Аллоҳу акбар. Салом, дӯстони азиз. Айни ҳол дар рафти наворбардории филми «Муҳтоҷи бахт». Хонумаи зебо, ёрдамчи актриса дар инҷа. Ина Алиҷон, Алиҷони Зайниддин уже моички ма. Ина ки дар як, ду, се. Омадӣ. Аҳмад Ҷумаев, Алишер Равшанов. Омадӣ, омадӣ. Ҳайрон мешавам, шумо шумо вақт нест. Стоп, стоп, кам ҳарак стоп. О, ту бисёр бад. Э, ҳамин духта дар кино арӯси мара бозӣ кеса. Шумо чӣ чӣ кардистед? Ман худам мефаҳмонам шумо.